эмомалӣ раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар рӯбарӯи ҳазорҳо нафар аз иштирокдорони ҷашни ваҳдати миллӣ дар шаҳри Конибодоми вилояти Соғ гуфт, ки ҳукумат соли 1997 бо иттиҳоди нерӯҳои оппозитсиони тоҷик музокироти сулҳ карда буд. На ҳизби ҳоло дар кишвар мамнӯи Наҳзати Исломӣ. Ӯ шоми 27 июн гуфт: мо ҳеҷ вақт бо ҳизби террористиву экстремистии Наҳзат ягон ҳуҷҷат имзо накардаем. Ин нуктаи муҳимро тамоми мардуми тоҷик бояд донанд. 21 соли пеш, рӯзи 27 июни соли 1997 дар шаҳри Москав бо сарпарастии Созмони милали Муттаҳид миёни ҳукумат ва раҳбарияти иттиҳоди нерӯҳои мухолифини тоҷик созиши сулҳ баста шуд. Ин созишномаро Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, ва Саид Абдуллои Нурӣ, раҳбари иттиҳоди нерӯҳои мухолифини Тоҷикистон имзо карданд. Баъди ин 30% мақомҳои ҳукуматиро ба намояндагони мухолифони давлат доданд, гурӯҳҳои мусаллаҳи мухолифин ё хали силоҳ шуданд ва ба зиндагӣ осоишта баргаштанд ва ё ба сафи артиш пайвастанд. Ҳизби ҳоло дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ ҳамеша худро як тарафи сулҳ дониста ва гуфтааст, ҳукумат ба танҳоӣ наметавонист ба ваҳдати миллӣ берасад. Ин ҳизб пас аз ҳодисаҳои соли 2015 дар кишвар ҳукуматро ба нақзи созишномаҳои сулҳ низ муттаҳам кардааст. Имзои созишномаи сулҳ ба ҷанги 5 сола дар Тоҷикистон хотима гузошт. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар Конибодом гуфт: талабу дархост ва майлу иродаи мардум як сабаби сулҳ буд ва танҳо ба хотири аз харитаи сиёсии ҷаҳон нест нашудани давлати соҳибистиқлоламон ва пароканда нагардидани миллатамон мо ба иттиҳоди нерӯҳои мухолифин музокиротро оғоз кардем, афзуд ӯ. Ба қавли президент Раҳмон, ин музокирот 40 моҳ дар гӯшаҳои дунё идома кард ва дар ин муддат 40 санади муҳим имзо шудааст.